давида омад гуфт ки ана ҳайдаи мара битен кӯдактона ёфтам. То ба охир суҳбат нарасида ана телефонро хомӯш карданд. кӯдаки майдаи беақла парӣ намебарад. агар рафту париам бара кушта оварда дар ҷои ҳамон бурдагишон мепартоям. як рӯз падарам занг зад, гуфт ки бачам бихез биё. ман муътад чӣ шид? гуфт ки ҳамсарат на нон мехӯрад, на қатимон гап мезанад. ҳамон хонае ки либосҳои ҳамон будакай, гавҳораи ҳамон будакай, ҳамон ҷо фақат гирья мекунам. мо мисол дилмон хун мешавад, баъдан охир хайр ягон ҳодиса мекунад. хача гуфт ма худ дар ҷои гуфтуман кард, гуфт ки ма ваҳдат рафтаистам туи хабар кунӣ. мо аллакай ду мошин даштем рафтем беморхонаи ҳамон Мискинобод медавем, бепурсиш дур омадем, мисол палатҳоро ӯй мекунем. як анамон врач буд, медсестра буд, моро гуфт чӣ кор мекунед шумо дар инҷа, чӣ кофтести шумо? мо гуфтем он як кӯдака овардагиян. су гуфт ки ҳеч кӯдак наоварда инҷа. салому алайкум ҳамватанони азиз, рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад. ба канали Пешсаф бори дигар хуш омадед. албатта ҳам аз заҳматҳои мо баҳри шумост ҳамватанони азиз, тоҷиконе ки аз тамоми гӯшаву канори дунё барномаҳои моро пайгирӣ мекунед ва тамошо мекунед. ҷаҳон сипос. хуб, мо чанде қабл як барномаи омода кардем аз рӯзгори як оилае ки дар фироқи фарзанди худ бисёрам хунҷигар буданд аз деҳаи Чашмасори ноҳияи Файзобод, ки ин барномаро шумо хеле дастгирӣ кардед ва ба ғаму дарди ин оила шарик шудед. ҷаҳони сипос. ва албатта дар барномаи гузашта шумо дидед ки падари моҳинави 3 солаи гумшуда, нопадид шуда дар Федератсияи Россия қарор дошт ва баъд аз пахши ин барнома ба Тоҷикистон омад ва барномаи омода кардем, якҷоя тамошо мекунем. бале, ва алайкум барсалом акай Баҳриддин. ман Хоҷаев Иқболшоҳ, падари моҳинави 3 солаву 3 моҳа ки пештар дар барномаи фироқ дар бораи ӯ гуфтанд. ман падари ҳамин моҳинав ҳастам. 1 август аз Федератсияи Россия баъди пахши барномаи фироқ ки як ду се мисол ҳолатҳое гуфтанд ки мисол духтаре ҳаст дар як ҷое ки мисол ба фарзанди калон кардаанд шавад, духтаре ҳаст ки мисол шояд ӯро пинҳон кунанд, дар ҳамин мисол суроға ҳаст. ҳамин пас аз шунидани ҳамин гапҳо, овозҳои мисол зангҳои телефонӣ, ман хеста ба Тоҷикистон омадам. рости баъди ҳамин барнома ман дар Федератсияи Россия хиёл кардам ки ҳамин нав, ҳамун соле ки ҳамин духтарчам гум шуда буд, ҳамун ҳодиса аз нав шиду. ман дигар рости ҳам якду хабар мисол мардумо додам. хестам омадам. ман медонистам ки мардуми тоҷики мо ҳамхе дӯстаю, мисол ҳамдигар фаҳману мисол ҳамдигарро дастгирӣ мекунанд, муттаҳиданд. не ки ба ин дараҷа мисол ман интизор набудам, чунки дар ҳамин 3 рӯзе ки баъди пахши ҳамин барнома ончунон ҳамин зангҳои телефонӣ шид ки ман ҳатто шабҳо ҳам хоб набудам, дар зангҳо ҷавоб додам. занг мезадан чӣ мегуфтанд? аслан занг мезадан аввал бисёр мардуми мо, модаро, хоҳаро, апаҳо, бародаро занг мезадан, мисол бисёр изҳори ҳамдардӣ баён мекарданд ки мисол 16 сол шуд ки мисол шумо ҳамин бори гарон дар гардани шумо шукрона мекунем. мо ҳамдардӣ мекарданд, бисёрш маслиҳатҳо медоданд. баъд мисол ҳатто мардҳое буданд ки бо ма суҳбат кардану то ба охир суҳбат нарасида телефонро хомӯш карданд. гирён аз дарду ғам, мисол аз мисол ҳисси инсониву мисол вай гирья мекардану хай дигар. баъд мисол якчанд пайдо шуданд одамое ки нафарое ки ба ман мисол расонданд ки дар мисол ба ҳамин суроға шахсе ҳаст ки мисол ҳамин духтарчаро гирифтаю
калон кардиян оилае ҳастанд ана вай кадан мисол ки амура хитон биёен як бор бибинен ай наздик ҳамун духтараву вай кинен рости хай омадем се ҷое ки аниқ рафтем мисол дидем шояд ки ма баъдаи 16 сол шояд ки ма нашиносам фарзандма на ки модараш мисол мешиноса ки модар буд ва мисол нишонаҳое ки дар баданаш дод мисол амора рафтан дидан не ман фарзанди мо набудаям. бисёриҳо савол доданд ки чаро дар 16 сол мисол хомӯш будем ба ягон ҷо муроҷиат накардем акнун баъди 16 сол шумо ҷустуҷӯро идома додед ё ки шурӯъ кардед? бале 16 сол мо ҳами фарзандмона набуд хел вақте ки мо мисол ё фаромӯш кунему ё айпай ҳамун набошем буд ҳамиё мо дар ҷустуҷӯ мепурсидем ана 8 моҳ баъди ҳамин ҳодиса шуда гузаштан 8 моҳ ма худам дар Тоҷикистон истодагӣ мисол ҷустуҷӯ кардагиам ҳатто ма мисол ҳамин расмҳои ҳамин духтарчама гирифтагӣ ана адилои ҳамин ноҳияҳои дига мисол ои гарм бурдагием ваҳдат овардагием шанбеда овардагӣ мана мисол вай кардагием ки ҳамихе аз ноҳияи Файзобод ҳамихе духтарча гумшидагия ё будан баъд дига мепурсидем мана суроғ мекардем рости гапа бугум 16 сол мо қарор шидагӣ нестем не ки мисол нава ки ана интернету мисол тараққиёту пешравии дигар шиду мисол баъди сабти чанд тане мисол барномаҳое ки мисол ана бо таҳияи худатон мисол дидему тамошо кардем ва хулосае омадем қатъиями оилаам ки мисол хай нави нака пеш набуд ҳозир мисол шидай мумкин ай ки мо ҳам ҳамин як барнома мои барномаро ай хотире ки ана шояд ки моро ҳамун духтари мо ҳам калон боша фарзанди мо дар як ҷо ё ки як инсони мисол як одаме медонад як хештабор як дугонаша як мисол ҳамун ҳамсоягиеда ки зиндагӣ мекунад шояд ки як хабаре мо дабута ки мисол ҳастаи ҳамун мисол ҳамихе чизо ба ҳамин умеду ба ҳамин сабаб мо ҳамин барномаро мисол вай кардем хоҳиш кардем аз шумо ки пахш кунем дар ҳамин ана ин чиз ютуб ҳамун шабу рӯз вақте ки ҳамун ҳодиса мешава мисол 2007 31 октябр ҳамун рӯз вақте ки уже ҳамсояҳоро мебинам ҳамсоя қишлоқа ҳатто мебинам ки нест кӯдак вай ҳамсари ма хай мисол беҳад вай мекунад ки нагена мира хонаи хисрма то пайдо шидани кӯдака вай фикре ки мисол хай як хонаи ҳамсоя як соат ним соат пайдо мешававу ташвиш накунем мисол ҳамарада ки бегоҳ мешава хай ва дигар вақте ки чиз намешава пайдо намешава кӯдак ман хеш таборош мегӯям ки хай ана авлоди падарша хонаи мисол падарша хабардор кардан дар кор ба ҳар ҳол вақте хабардор мекунанд алака мисол амаким падарум ана акам ё ҳама мераванд ҳамун баъди рафтаву фаҳмидан ҷои ҳодисаро чӣ гап шуда алака ана зуд ба орган меан муроҷиат мекунанд ба мақомот меан мақомот ҳамун вақт ҳозир мешавад дар ҳамун ҷо ҷустуҷӯ кардан ҳар рӯз қариб ки ҳар рӯз коркунои мақомот дар ҳамун қишлоқ будану омо будану мисол фарёд мекардану мепурсидану мисол хашид чи мисол одамое ёфтанд ки гумонбар буду шоҳиду ҳамёра ҳамара пурсидагиам чӣ хеле ки дар суҳбати пешина ман қайд кардам дар сеюм рӯзи ҳамин ҳодиса шидан ман омадам аллакай ҳамин мардуме ки мардуми ман худам дар хонаи падарам ҳамун пеш дар ҳамин Дубеда зиндагӣ мекардам деҳаи Дубеда ноҳияи Файзобод ҳамун мардуми ҳамун деҳа мардуми деҳаи Чашмасор мисол ҳамун шабу рӯз то омад мисол ки то сеюм рӯзи ман омадан ҳатто мисол хеши таборои худам будан ҳамсояҳом тамоми ҳамун кӯҳу адироро гаштан ягон мисол хай ҳайвон мебурд ё парранда мебурд ақаллан як либосшай мисол як либосшай як мисол нишонаеша мо пайдо мекардем ё ки ҳайвон мебурдаш гирг мебурд уқоб мебурд дар ҳамун ҷои нишастагиш як хунаш мерехт агар ба кӯҳ дам ки мебурд мисол як нишонаи
пайдо мекарданд. ҳатто мисол ҳам як ана писарама ки мега ки ака мо ҳамин то ҳамун дараҷае кофтем ки дар кӯҳ аз дурун як чихри мо 50 дирама тангара пайдо кардем ки агар мисол ягон 50 дирама чанд агар як мисол чи ба ака ҳамин мақсад ай чи ки мисол то чи андозара аҳамият қати кофтагиям ҳамин хел мисол ана баъд ҳамунҷа шахсое буданд ки дар ҳамун наздикӣ ҳамун қишлоқ мега наздикӣ не хай дар ҳамун кӯҳ ду ҳечаи гирд буд мисол рафтем мо ҳамунҷа ягон мисол нишонаву ягон чизе набуд мисол дарёи мисол дарёи калоне нест дар наздикӣ мисол мо бигем ки дар дарё рафт нест ё ки раҳи калон мегзара мисол ҳамин душанбе шоҳрои душанбе роҳун ба ҳамунҷа хеле ай роҳ дура ёхи то ӯ роҳ рафтан агар кӯдак худаш тоқа мерафт чандин одамо медигуранд. як чизи бисёр ҳайратовар дар ин ҳодиса ин аст ки ҳангоми нопадид шудани моҳи нав аспе ки дар масофаи дуртар дар баландӣ баста шуда буд бисёр беқарорӣ мекард ва заминҳоро бо пои худ мезад гӯё ки чизеро дид ва ё эҳсос кард ва ҳаминам 16 сол аст ки зери суоли ин хонавода қарор дорад. бале акай баҳриддин ман ҳамин 16 сол мешавад ки ҳамин савол беҷавоб аст чунки дар ҳамун ҳолат хай ман набудем ҳамин оилам буд мега ҳатто худаш бо баъди ҳамин мисол вай мега ки рафтам ҳамин асп ҳамихе осмонда мехезаву пои дастои пеша дар замин мезанаву ана шиа мекаша мисол фарёд мекуна бале бале ҳамин асп ҳамунҷа ҳамихе беқарорӣ кардагия ҳамин ана ҳодиса шидагия мисол беғарзи ҳамсари мара мисол ҳамсоё одамое ки дар онҷа буданд ҳамира тасдиқ мекунанд дидам ҳамира бисёр ба фикри мисол одамое ки калон мисол занои калону мардои мисол солдидаву рӯзгор дида ана бисёраш гуфт ки кӯдака парӣ бурдагия пас парӣ мебурд охи 1 сол 2 сол 3 сол 10 сол 16 сол шуд мисол баъд ҳамин масъалае ки парӣ мебарам ман мисол ҳамсоҳбат шудам гуфтам ки парӣ гуфтанд ки не кӯдаки майдаи беақла парӣ намебара агар рафту париам бара кушта оварда дар ҷои ҳамун бурдагишон мепартоям баъд хай мо ин варианти парӣ бурдагира мисол вай накардем қабул надорем мисол ай фикре ки мисол пойафзолои ҳамин духтари ман ҳамунҷа мондагиай ҳамин кӯдак фаҳмида мешавад ки кӯдака бурдагиян охи бардошта бурдагиян ака бо як мисол фикре ки ана бисёр наздик ба ҳамин мисол чиз ай фикри мисол фикри шахси ман ки шояд ки ҳамун духтаракҳои дулоначин ва ё синфҳои 5-6 будагиян шояд ки ҳамиё ай хотире ки дар ҳамун гӯшҳои ҳамин духтараки ман гӯшпорчакҳои тиллоӣ буд мисол шояд ҳамура гирифтан бурдану ҳамун гӯшпоракҳоро гирифтану тарсидан кӯдака дар ҳамунҷа сар додан вақте ки мақомот кофтуков бисёр шид мисол тарсидан ё ки чӣ кардан ҳамихе ба фикри ман ки кӯдака бурдан яста дуртар ай даст ба и даст шояд ки ҳамихе шуда бошад ин фикри шахсии ман нопадид шид ҳамун рӯзи ҳодиса мешававу худи ҳамун рӯз боша аниқтараш ами амакӣ медонад ё пагош боша ана ҳамсоя қишлоқ мераванд қишлоқи пешина ҳамон вақти ҳозир вай намекунад бунгакиён мегӯянд ҳатто як занак дар ҳамҷа як зан пайдо мешавад мега ки ман як кӯдакеро дидам ки мисол сари личи пои личи ҳамихе либосҳои сурх дар бараш ай рӯи нишонаҳош аниқ ҳамон духтарчае мега гирья карда ба ҳамин байни кӯча поён рафтест вақте ки ака мисол
амакиёму мисол одамо мераванд баъде ки ай коркунои мисол мақомот мераванду мехоҳанд ки дақиқ аниқ кунанд ки мисол чиз бошад ҳамун зан мисол гуфт ки ман хато кардаму духтари гуфта ки ҳамсоя будаю вай будай ҳатто вақте ки рӯзи сеюми ҳами моҳинав гум шудан ман айрасия омадам рӯзи аллакай чҳоруми гумшавии моҳинав мо дар ҳами ҳавлин одамо ҳама ҳар рӯз аз саҳар меомаданд то бегоҳ қатъи мо будам мисол одам 2 моҳ фақат ҳами хонаи ки ҳамн хонаи хисрам ҷои ҳамн моҳинавам гумшудагӣ меомаданд мисол ҳар кас мегуфтанд чӣ бошад кӣ кард чӣ шид куҷо рафти кӯдак ҳатто ҳамин як бача ай ҳамун қишлоқи ҳамун чашмасор давида омад гуфт ки ана ҳайдаи мара битен кӯдактона ёфтанд гуфт телефон дар дасташ ман гуфтам бите ҳамун телефона гирифтем ҳами як садои як ваям ҳамихе мард мегуфт ки ана ман кӯдаки шуморо ёфтуму дар беморхонаи Мискинобод мондагиам шумо кӯдака аймуҷа бирем бигирен ман гуфтам киен шумо ай куҷоен чӣ ки мегӯ ман ҳамин қишлоқи ҳозирина Заркамар ҳамон вақт Носиробод гӯ ман Заркамаруму ана чӣ хел ту фарзанди маро ёфтӣ ай куҷо ёфтӣ гӯам қадирада ёфтумуш гирия карда истоду ай раҳи кони кумур ёфтуму ҳамиҷа гапҳо вай шиду ман дигар и гапҳоро соз аҳамиятам надодуму ана мо ҳамун мошиноро ҳамсояромон бачаи ҳамсоямон мошин дод гуфтум ки биё Фаридун биё тез бирем балница бирем ана гуфт ман худ дар куҷое гуфтум ака гуфт ки ман ваҳдат рафтаистам туи хабар кунӣ мо аллакай 2 мошин даштем рафтем беморхонаи ҳамун Мискинобод медавем бепурсиш dur омадем мисол палатҳоро ӯй мекунем як анамун врач буд медсестра буд моро гуфт чӣ кор мекунед шумо дар инҷа чӣ кофтаисти шумо мо гуфтем як кӯдака овардагиам исо гуфт ки ҳеч кӯдак наоварда инҷа пас гашта мо дар ҳамун номери занг задем гуфтем ака охир куҷа кӯдак нест охир е дар пеши ордфурӯш буду ҳамиҷа ҳами гап душиду ана ҳамира овардан мисол коркунои мақомот овардан дар ҳамин чиз падари ҳатто омад мара гуфт ки ту фарзанда гум кардӣ мисол бори мо чӣ гунаҳ борем мисол ма гуфтам ака мо ҳамагӣ фарзанди худат бачаи худат занг зад гуфт мара ки мисол ҳамихе нишонаҳо духтарча ана ҳозир шида мегӯяд ки либоси сурх мисол ҳозир мегӯяд ки ва як бачаи фалони ҳамин қишлоқмон будаю ана кӯдаки майдаак бача будай бо рафтем бачаро гуфтанд ки ин бачаи моро нишон додам ки ҳамин бача қатъи бобош рафтаи гум шидай ҳамиҷа дига ба ман рости гап ака шояд мумкин буд он вақт пурсидан мумкин набуд ман коркунои мақомот напурсидем ки шумо ҳамира чӣ пурсидем лекин ӯ одам ҳозирам ҳаст мисол номшам медонам номи падаршам медонем мо мисол ҳамун одаме ки моро омад хабар дод ки ҳайдам гирум фарзандтум ӯшам ҳастай дар ҳамун шабу рӯз моҳинав фарзанди ягонаи мо буд мо беҳад дилшикаста шидему вай шидем хаг ма ба Федератсияи Россия ба муҳоҷират рафтам соли аллакай уже 2008 сол шуд рафтам якним моҳ ана дар муҳоҷират мондуму як рӯз падарам занг зад гуфт ки бачам бихез биё ман муътад чӣ шид гуфт ки ҳамсарат на нон мехӯра на қатъимон гап мезана ҳамун хонае ки либосои ҳамун кӯдакай гавҳораи ҳамун кӯдакай ҳамунҷа фақат гирия мекунам мо мисол дилмон хун мешава баъдан охир хай ягон ҳодиса мекуна хича хай ман гуфтам ота ана ман нав якним моҳ шид омадам ман ҳамун маблағи мисол кор кардам ки ҳамун пули билетам мешава рафту омадам хубтараш як маслиҳат кунед хай агар шароити вай боша ҳамсари мара пешим равон кунед гуфт ки дар оҷа шароит дошта бошӣ мо ҳам ҳамин хелхилоси омадем ки пешит бирам хай ҳамсар ма билет гирифтан равон кардан пешим баъд ма кор мерафтам и дар ҳамин мана руми хона зиқ ва рафиқҳои ҳамунҷа пайдо кардам хай рӯзҳо ма мисол ғайри мисол миллати мо ҳастанд ғайри дини мо ҳастанд мекем ҳамин ҳодисаро ма ба ҳамвор нақл карда додум ҳамин зани шавҳар як оила қатъи мо як дӯсти оилавӣ шидам меомаданд ҳамсари мара мисол дилтиӣ мекарданд мегуфтанд ҳамихе вай мекарданд баъд аю ба табобат гузаштем ҳамсар ма мисол
пеши духтури асаб нишон додан ва гуфтанд ки мехостем ки хай фарзанддор шему як каме бошад ҳами оромтар шавад. хай 100 000 бо шукронаи худо соли 2010 духтарчам таваллуд шидагияй ангеза ном доранд. духтарчам хирсанд будем, шукронаи худоро мекардем ки бо як фарзанди дастурӯяк ба мо дод. лекин моҳинава мисол ҷои моҳинава ҷои як фарзанди дигара ҳеҷ як фарзанди дигар гирифта наметавонад. мо дар фикри вай будем, хона занг мезадем, мепурсидем ки мисол ягон хабар аст, мисол чи ай ана коркунои мақомот чӣ мегӯянд, мепурсидан амвояро. баъд аз нопадид шудани моҳинав, ин оила бо инояти худованди меҳрубон бо соҳиби 4 фарзанди дигар шуданд, 2 духтар ва 2 писар. аммо аз фикри зиёд, аз ранҷи зиёди модар, фарзанди сеюми ин оила амри худо ки имрӯз дар синфи 6 таҳсил мекунад, бо нуқсони модарзодӣ ба дунё омад ва аз пои равон маҳрум аст. хуб, умед дорем ки инам дар ин оила беҳикмат нест ва худо кунад ки додараки ширини мо ҳам шифо биёбад ва ғаму дарди ин оила боз ҳам сабуктар шавад. 16 сола ки мисол суроғу пай кардестем. мисол баъзе одамо гуфтанд ки шояд ки шумо ӯро нашиносед, шояд ки шуморо қабул надошта боша, агар мисол биёвенам шаву ана калон шида боша дар як оилаи, шояд ки шавҳарам дода бошанд ша. майлиш мо хати модариш ба ҳамин вай омадем ки майлаш ана дар куҷоям ки боша, дар кадом оилаерам ки боша, мисол ана ё ба фарзандӣ мисол гирифта бошанд ё ки мисол келин кардагӣ бурдагӣ бошанд, шавҳар дода бошанд, мо розӣ. фақат ҳамира мо бифаҳмем ки фарзанди мо зинда пайдо кунем. ҳатто мо ҳамихе ба хулосаи қати модараш омадагием ки паси гузаштамон намегардем ки барои чӣ хешиду чӣ шид. мехоҳем ки ҳамин ҳодиса анҷом шававу мисол фарзандмона биёвем. агар ки қабулам надошта боша, хотири мо ҷамъ шавад. мо ба ҳамишам розием ки мисол мо хабаре ҳамин бифаҳмем, хотирмон ҷамъ шававу якамтар ором мисол башем. ма аз миллати тоҷик, аз мардуми Тоҷикистон мисол беҳад миннатдор шудам. миннатдор будум, ман миннатдор ҳастам аз халқи худам. ҳатто тоҷикое ки берун аз Тоҷикистон, ҳатто аз Америка, Олмон, Франсия, Эрон, Афғонистон, Туркия, аз Федератсияи Россия қариб ки ҳамаи шаҳрош, аз Дубай ҳама занг мезаданд. мисол ҳатто эрониҳо ҳам дар ҳамин дуруни ҳама буданд ки ҳатто ман ҳамора соз қатишон гуфтугӯи вай карда натонистам. ва ё менависонанд ҳарфи мо неста ки мегӯянд чӣ забон қати вай кинем ки ту мегӯям. ман гуфтам ман русӣ хай вай боша. хай коре кардем ки ҳамин беҷавоб намонданд. мо мисол фаҳмондем ки ҳамин ҳодисаро чи. ҳатто аз Афғонистон як рӯз як занги телефонӣ шид, ме бардоштам як бар тоҷики худмону мисол дар Афғонистон зиндагӣ мекардагӣ гуфт ки ман ҳамин ҳодисаро ба ютуб тамошо кардаму ман хостам фаҳмам падаршин шумо ҳамун духтараки гумшидагӣ. ман бале. вай аз ҳарду по маҳрум будай, аз ҳарду по маҳрум дар аробачаи мисол маъюбӣ расмошама дар равон кард. гуфт ки ман ҳамин ҳодисаро шинидам, бовар кун, мега ҳатто маъюбии худам ман фаромӯш кардам. ман дар намозҳои худам дар ҳаққи фарзанди шумо дуо мекунам. бале. вай гуфт ҳамихе чиз кардан. хай ҳама бародаро касе ки занг мезад мегуфт, ҳатто мисол модаро буданд, хоҳаро ай берун ай Тоҷикистон ки мисол аз ҳама ҷониба мо мисол шуморо дастгирӣ мекунем барои пайдо кардани фарзанди шумо. мо ҳам кӯшиш мекунем ягон хабаре дошта бошем, албат мерасонем. албатта баҳри шумо тамошобинони бисёрам иззатманди
کانال پیشصف که بسیار بسیار برنامه های ما را پیگیری میکنید و میخواهید که از روزگار این یا اون هموطن خویش آگاه باشید، سپاسمندی بیان میکنیم. و البته ما هم در برابر شما، در برابر پدر و مادر ماهینو شاد میشویم از آنه که سوزی همین فراق به خوبی انجام بیابد و ماهینوی گم شده و مثل یک عروسک قدر است به دیدار پدر و مادر خویش بیاید. و باز ما برای شما یک نواری بسیار زیبا و خوشحال کننده پیشنهاد کنیم. همین گونه روز خوش رو ما صدقاً از خداوند طلبکاریم و انتظار هم هستیم.